Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳ ва ала алиҳи ва саҳбиҳи ва ман валаҳ. Амма баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дар ҳангоме ки мард бо зани худ ҳамхоба мешавад, Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло чор амалро, яъне чор коре ки дар ҳангоми ҳамхобагӣ мешавад, ҳаром кардааст. Ин чаҳор амал кадом амал аст? Аввалинаш ин аст, ки наздик шудан аз роҳи ақаб ҳаром ва хилофи ислом аст, хилофи дин, хилофи гуфтаи Аллоҳ аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: Худо лаънат кардааст бар мардоне ки бо занон дар дубурҳояшон муҷомаат мекунанд. Ҳадис ҳадиси Табаронӣ аст. Яъне чунин шахсе ки аз роҳи ақаб ҳамхобагӣ мекунад бо занаш, аз раҳмат ва ризои Худованд маҳрум аст. Дуввумин амале ки Аллоҳ ҳаром кардааст, дар ҷузъе аз ҳадис чунин омадааст, ки ҳар касе бо зане ки дар ҳоли хунрезӣ аст, дар ҳоли ҳайз аст, наздик шавад, пас ба дини Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам куфр варзидааст. Лозим ба ёдоварӣ аст, ки дар айёми маризӣ, яъне дар айёми дар ҳолати ҳайз будан, фақат амали ҷинсӣ ҳаром аст ва бӯса гирифтан ва дигар лаззатҳо аз зан ҳалол мебошад. Сеюм чизе ки, яъне сеюм амале ки Аллоҳ ҳаром кардааст, мегӯяд ҳаром аст, ки мард ё зан амали ҷинсӣ ва ё суханони марбут ба ин лаззатҳо зану шавҳар бо якдигар мегӯянд ё амал мекунанд, пеши дӯстон ифшо кардан, яъне пеши мардум ифшо кардан, фош кардани сири якдигар. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: аз бадтарин мардум назди Худо марде аст, ки бо зани худ ҳамбистарӣ мешавад, сипас рози вайро фош мекунад. Яъне шаб бо зани худ ҳамбистар мешавад ва рӯз меояд, дар пеши дӯстои худ нақл мекунад, ки ман бо ҳамсарам фалону фалон фалон кор кардаам. Аллаъёзу биллоҳ. Чаҳорум амали ҳаром ин аст, ки дар мафҳуми ҳадис меояд, аз Оиша радиаллоҳу анҳо ривоят аст, ки мегӯяд: ман ва Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳеҷ вақт ба фарҷи якдигар, яъне ба аврати якдигар нигоҳ намекардем ва лесидани олати таносулӣ ва оби якдигар ҳаром аст, чун ин об мисли идрор наҷас мебошад ва нӯшидани ин наҷас ҳаром аст. Ва агар лесидан бидуни фурӯ бурдани оби олат бошад, боз ҳам ифрот дар ҳамбистарӣ ва тақлид аз ғарбиён мебошад, яъне тақлид аз куффор мебошад ва маҷбур кардани якдигар, яъне шавҳар маҷбур кунад ҳамсари худро, ки ин амалро анҷом бидеҳ, ғайри фитрӣ ҷоиз нест ва шоиста нест забони мусалмон, ки олудаи зикр ва тиловати Қуръон мебошад, ба маҳалли наҷосат тамос пайдо кунад. Ва саллаллоҳу таъала ала хайри халқиҳи Муҳаммадин ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин бираҳматика я арҳамар роҳимин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.